роғун кафолати рушди босуботи тоҷикистон бо мақсади расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ ва мусоидат дар рушди иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии роғун вусъат меёбад. азми сохтмончиёни ин кохи бузурги нур дар партави дастгирию таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои дар муҳлати муқаррар гардида ба истифода додани агрегатҳои боқимонда қатъӣ аст ва барои дар амал татбиқ намудани ин ҳадафи олӣ ки дар таҳкими истиқлолияти энергетикии мамлакат нақши бузург дорад талошҳо ба харҷ дода мешавад. айни замон дар нерӯгоҳи барқи обии роғун аз қабили сарбанд баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм, нақби сохтмонии рақами 4, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, нақбҳои нақлиётию ҳавокаш ва дигар иншооти асосию ёрирасон корҳо бо маром пеш мераванд. аз ҷумла дар нақби сохтмонии қабати 4 ки яке аз иншооти асосии нерӯгоҳ ба ҳисоб меравад, кормандони муҳандисию техникӣ шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ дар ин иншоот бо назардошти нақбҳои дастрасии 551,955 метри мукааб, корҳои бетонхобонӣ 99,299 метри мукааб ва корҳои сементатсияи пуркунанда 41,933 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосӣ дар ҳаҷми 635 тонна оҳану фулузот васлу насб карда шудааст. корҳои заминии омода намудани обқабулкунакҳои асосии роҳҳои дастрасӣ ба онҳо, тозаю ҳамвор ва мустаҳкам намудани фарози кӯҳҳо дар сатҳи 1552 метр идома дорад. то ин давра 4,241,069 метри мукааб корҳои заминӣ, 120,772 метр гузоштани анкерҳои пенеа ва ажега ва 146,771 метри мураббаъ пошидани маҳлулҳои бетонӣ иҷро гардидааст. дар иншооти камераи васлгарии турбинаҳо бошад ба сифати тадбирҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳ бештар буда, иҷрои корҳо дар ҳаҷми 55,224 метри мукааб аз комёбии тадбиқкунандагони ин тарҳ ба ҳисоб меравад. нақбканӣ дар шахтаҳои обрасони 1-6 қисмати поёнӣ идома дорад ва ҳаҷми иҷрои корҳо 56,936 метри мукаабро ташкил медиҳад. корҳои нақбканӣ дар шахтаҳои обрасони 1-6 қисмати болоӣ бошад дар сатҳи 1300 метр идома дорад. чун дигар қитъаҳои сохтмонӣ, коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба бо истифода аз мошину механизмҳои замонавӣ корҳоро дар сарбанди асосӣ низ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом мерасонанд. муҳандисон мегӯянд тамоми масолеҳи зарурии сохтмонӣ саривақт дастрас гардида баъди муайян кардани сифат қабат ба қабат рехтаву шиба карда мешавад. лозим ба таъкиди хос аст ки бо назардошти аҳамияти ниҳоят муҳим доштани нерӯгоҳ аз аввал то ба имрӯз назорати сифати корҳо зери таваҷҷӯҳи доимии мутахассисони соҳа қарор дошта, пайваста масолеҳи сохтмонӣ аз ташхиси ҳамаҷониба гузаронида мешаванд. ҳаҷми умумии корҳои иҷрошуда дар толори мошинҳо ва нақбҳои ҷабандаи агрегатҳои рақами 1-3 назаррас аст. корҳои марбут ба нақбканӣ 35,830 метри мукааб ва бетонхобонӣ 5417 метри мукааб ба анҷом расида, рафти бунёди иншоот зери назорати доимӣ қарор дорад. дар коллектори агрегатҳои 1-3 низ корҳои нақбканӣ ва бетонхобонӣ тибқи нақша пеш меравад. то ин давра корҳои марбут ба нақбканӣ 24401 метри мукааб ва бетонхобонӣ 10593 метри мукааб иҷро шудааст. ёдовар мешавем ки дар сохтмони ин иншооти азими энергетикӣ шумораи зиёди кормандони муҳандисиву техникӣ аз ҷумла мутахассисони бо нуфузтарин ширкатҳои ватанию хориҷӣ шабонарӯзӣ машғулӣ коранд. ҳамзамон барои иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ зиёда аз 3500 мошину механизми замонавӣ истифода мешавад. бунёди нерӯгоҳи барқи обии роғун бо талошҳову тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, пеш аз ҳама ҷидду ҷаҳд ва сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар даврони соҳибистиқлолӣ бо мақсади мусоидат ба рушди устувор ва таъмини зиндагии шоистаи мардум роҳандозӣ карда шудааст. барои расидан ба ин ҳадаф рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти аср нерӯгоҳи барқи обии роғун зери назорати бевоситаи пешвои миллат муҳтарам
Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва бунёдгузорони ин кохи бузурги нуру гармӣ бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ҳар амали сохтмониро бо сатҳу сифати баланд иҷро менамоянд.